фактҳои ҷолиб оиди кластери панҷум рафте. Рақобат дар кластери панҷум бениҳоят баланд аст. Мисол, соли 2023 зиёда аз 75 000 нафар довталабон ба Маркази миллии тестии ҳуҷҷат супориданд ва аз ин миқдор 40%-ашон кластери 5-ро интихоб карданд. Аз сабаби баланд будани рақобат дар баъзе ихтисосҳо балли гузариш сол аз сол зиёд шуда истодааст. Аз ҳама ихтисосҳои серталаб кори табобатӣ, стоматология ва педиатрия мебошанд. Кластери панҷум 4 фанро дар бар мегирад: химия, биология, физика ва забони тоҷикӣ. Дар ҳолати омода нашудан ба яке аз ин фанҳо, имконияти дохилшавии довталаб ба маротиб кам мешавад. Дар маркази омӯзишии репетитор курсҳои омодагӣ аз ҳамаи ин фанҳо мегузаранд. Агар шумо хоҳед ки ба имтиҳони дохилшавӣ тариқи кластери панҷум самаранок омода шавед, пас ба репетитор муроҷиат кунед. Мо ба шумо кӯмак мекунем.